Ассалому алейкум дӯстон. Хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Агар дар канал обуна шудагӣ набошен, хиди ҳозир обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Вызови Дариуш дар интервюи охирони худ гуфт ки чемпион Чарлз Оливейра аз ӯ муҳориба қарздор аст. Биён суханҳои Дариушро гӯш мекунем. Ман фикр мекунам ки Чарлз Оливейра аз ман муҳориба қарздор аст. Як рӯз баъди муҳорибаи ман бар зидди Скотт Холцман ба ман матчмекери UFC Шон Шелби занг зада гуфт: «Эй, Дариуш, ту бар зидди Чарлз Оливейра ҷангидан мехоҳӣ?» Ман гуфтам мехоҳам ва ӯ ба ман гуфт ки барои омодагӣ танҳо 1 моҳ муҳлат дода метонем ва ман каме фикр карда розӣ шудам. Гуфтам биёин ин корро мекунем. Аммо ин муҳориба барҳам хӯрд ва агар ин кори шудагиро ба назар гирем, пас Чарлз Оливейра аз ман муҳориба қарздор аст. Чунки ҳамон вақт ӯ гуфт ки дар зиндагии шахсияш проблема пайдо шудааст ва аз ин муҳориба даст кашид. Баъдтар ӯ ба Тони Фергюсон визов дод ва ӯро шикаст дода барои унвон муҳориба гузаронд. Ман ӯро пас заданӣ нестам. ӯ кореро ки дуруст меҳисобид ҳамон корро кард. Ба ӯ муҳорибаи унвонӣ доданд ва ӯ соҳиби камарбанд шуд. Акнун ӯ бояд ки қарзи худро баргардонад. фикр мекунам ки аз рӯи стил ман барои ӯ аз ҳама рақиби хатарнокам. ман ҳам гӯштинг ва ҳам зарбазании хуб дорам ки бо шарофати онҳо ман Оливейраро шикаст дода метавонам. ба назарам ман аз ӯ дида 2 маротиба бақувваттарам. ман фикр мекунам ки ҳамаи чизҳои даркориро дорам барои шикаст додани ӯ, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунам ки айни замон Вызови Дариуш дар рейтинги вазни сабуки UFC дар ҷои сеюм қарор дорад ва албатта ки ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст. чунки довталаби асосӣ барои камарбанд Дастин Порье муҳорибаи навбатии худро рӯзи 10 июл бар зидди Конор Макгрегор мегузаронад ва агар ки боз UFC муҳорибаи Ҷейсон Геҷи ва Майкл Чендлерро ташкил кунанд, пас танҳо Вызови Дариуш мемонад ва ӯ рақиби навбатии Чарлз Оливейра шуда метавонад. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки аз ҳамин сабаб Дариуш трештоки худро нисбати чемпион сар кардааст. имрӯз дар интернет ана ҳамин акси чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов пайдо шуд ки дар он Нурмагомедов ба монанди ҷангварони вазни миёна монанд аст ва бисёри сомонаҳо акси ӯро дар вақти муҳориба ва ана ҳамин аксро муқоиса карда истоданд. ва дӯстон, дар ҳақиқат фарқияти хеле калон аст. дар акси якум Хабиб тақрибан 77-78 килограмм вазн дорад. ба фикри шумо дӯстон, дар акси дуюм вазни ӯ тақрибан чанд кило аст? метавонед фикротонро дар комментария нависен. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесанья мехоҳад ки рақибаш Марвин Виториро барои ҳамаи суханҳои гуфтааш ҷазо диҳад. ин шахс барои ҳамаи суханҳои гуфтааш нисбати ма ва ҳамаи корҳои кардааш бояд ҷавоб диҳад. дар якум муҳориба ман бо ӯ хуб рафтор кардам, не ки акнун баъди 10 рӯз вақти ӯ мерасад. шояд ки ин кор аллакай кори шахсӣ шуда бошад. баъди якум муҳориба вақте ки ман ӯро шикаст додам, ӯ бо ман салом накард. барои ҳамин ин дафъа хиди ман барои ин корро кардан ба ӯ иҷозат намедиҳам. ман коре мекунам ки ӯ фаҳма ки дар сатҳи ман нест. ана ҳамин корҳоро ман дар муҳориба бо ӯ кардан мехоҳам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунам ки якум муҳорибаи Адесанья ва Витори бо қарори доваро ба фоидаи Адесанья ба анҷом расида буд ва акнун онҳоро реванш интизор аст ки аллакай рӯзи 13 июн дар турнири UFC 263 баргузор мегардад. менеҷери Забит Магомедшарипов Ризван Магомедов хабар дод ки ҳозир Забит дар саломатии худ камбудиҳо дорад ва ӯ ба қафас ҳозира шуда баргаштанӣ нест. Забит бояд ки камбудиҳои худро бартараф кунад, чунки ин камбудиҳо ба Забит барои омодагӣ ба муҳорибаҳо халал мерасонанд. рӯзҳои наздик Забитро бояд ҷарроҳӣ кунанд ва баъд ҳамаи чиз маълум мешавад ки оё ӯ карьераи худро идома дода метавонад ё не, гуфтааст Ризван. дӯстон, ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен, навора ба дигарон тақсим кунен то боздид хунободу сарбаланд бошен.